ассалому алайкум мухлисони футбол. барномаи дуюми ин рӯз дар таърихи футбол бо шумо канали NSM Videos. имрӯз 7 ноябри соли 2018. дар ин рӯзи соли 1878 доварони Англия аввалин бор чӯракро истифода бурданд. доварон дар майдони футбол аз соли 1873 довариро оғоз намуданд. дар давраҳои пеш доварро танҳо барои ҳисоб кардани шумораи голҳо, шуморидани бозингарон ва ҳамчунин нофаҳмиҳое ки байни бозингарон ба амал меомаду байни худ ҳал карда наметавонистанд ҳал мекард. то соли 1878 доварон аз чӯрак истифода намебурданд ва дар бозӣ аз садои худ ва ҳамчунин аз ҳар гуна аломатҳо истифода мебурданд ва ё ин ки зангуларо мебардоштанд, то ки садои он бозингаронро ба худ ҷалб кунаду довар хулосаи худро барорад. ва замонҳои пеш дӯстдори футболро довар мегузоштанд. масалан доварони пешин нависанда, духтур ва метавонистанд ягон коргари дигар бошанд. хабари дигар, ҳамин рӯзи соли 1990 дар шаҳри Мадрид Давид де Хеа Кинтана ба дунё омадааст. дарвозабони дастаи Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Испания, тарбиятгирандаи Атлетико Мадриди Испания, бо Манчестер Юнайтед Премер Англия, ҷоми Англия, ҷоми футболи Лига, Лигаи Аврупо ва 3 маротиба соҳиби Суперҷоми Англия шудааст. аввалин бозии ӯ дар Атлетико Мадрид 30 сентябри соли 2009 дар Лигаи Қаҳрамонҳо бар муқобили Порту буд. нишондоди ӯ бо мунтахаби Испания 37 бозӣ, 30 голи сардода, 17 бозӣ гол нахӯрда, 23 ғалаба, 8 мусовӣ ва 6 бохт. Давид де Хеаро имрӯз бо зодрӯзаш табрик мекунем. бо шумо буд канали NSM Videos. подписатсия куниро аз хотир набарориду дӯстдори футбол бошед ва ҳамеша ба варзиш машғул шавед. хайр.